Ассалому алайкум дӯстон, подписчикои канали Сад Асрори Боғ ва ҳамаи он меҳмоное, ки айни ҳол ҳамин видеоро тамошо доред. Мо дар ҳар як видео чӣ хеле ҳар як навор ҳам видеои худда мегем, гап мезанем. Мо як сиру асрора мехоҳем ки пешниҳод кунем. Мана ҳозир мо назди гелос истодагем, ки ҳамон нави гелосе ки май, яъне дар моҳи май мепазад, ба пуррагӣ тамом мешавад. Мо бояд чӣ кор кунем? Мана имсол вақте ки мо ҳосила гирифтем, агар хоҳем ки барои соли оянда ҳосил ҳам хуб шава, ҳосили яъне басифат шава, ҳосили нағз я, мо бояд як амали асосӣ, яъне як сирра мо ҳозир кушода мекунем, ин ҳам бошад додани ғизо. Ман ҳамин ҳозир як 3 рӯз баъд моҳи май тамом мешавад. Якум фасли тобистон сар мешавад. Мо бояд чӣ кор кунем? Ман ҳамин махсусан мо ҳозир ҳамин масъалаи гелосда гап мезанем. Ҳамин гелоса сар карда, фарз кардем аз 1 июн мо то охира, то 1 июла мо ҳамина 3 бор бояд озиқа диҳем, 3 маротиба. Чӣ хел? Ман ҳамин чӣ хеле ки аввалда мо ҳам хел дарахтора, ҳамин гири дарахтора ман хел чуқурӣ кардагӣ бидем, чуқурие ки мо пӯшондагӣ набудем. Барои он ки аз сабаби он ки ҳамон вақт замин худаш нам дошт, баъд намнокӣ замин хуб буд, ҳоҷати ба пӯшондани ҳамин чуқуриҳо набуд. Барое ки мана ҳозирда бо ин дар кор мешавад, кор якбора шава. Мо ҳамина мондем, якум дафъа ғизоро додем. Анакун ҳозир ман ҳамин 2-3 рӯз баъд бояд мо ҳар як дарахта, ман ҳамин гирди дарахта ҳамин хеле чуқуриҳое ки то 5-6 та ҳам хеле чуқурӣ мо кандагем, ҳаминда озуқа мо аз кадом намуди нурии минералӣ бояд истифода кунем. Инҷа мо истифода мекунем аз ҳамон нуриҳои минералие ки таркиби азот, яъне азот бой мебошанд. Чунин намуди доруҳои минералӣ, ин селитра ё карбамид, яъне мачавин мегӯянд, ай ҳамин бояд истифода кунем. Мо ман ҳамин рӯз агар фарз кардем 1 июн боша, 1 июн мо ғизоро метиҳем, бо 10 рӯз пас, бо 10 рӯз, яъне 3 маротиба, 1, 10, 20 июн. Агар 10 июн доданӣ бошем, ҳамин хел 10 рӯз пас мо ҳамин нуриҳои минералие ки гуфтем азот доранд, ҳаминро метиҳем 3 бор. Ҳар як 10 рӯзда як бори такрор мекунем, 3 рӯзда ҳамин ғизоро метиҳем. Ин чӣ аҳамияти калон дорад? Мана ҳозир дуюм фазаи ҳамин амал кардани ҳамин дарахтҳо сар мешавад. Вақте ки мо ҳозир ҳосила гирифтем, дарахт яъне бо эҳтиёҷ пайдо мекунад ба ғизо. Барои ҳамин ҳозир мо ҳамин вақте ки 3 маротиба ҳамин дар як моҳ 3 маротиба агар ғизоро додем, барои соли оянда ҳамон навдое ки нав пайдо мешавад. Ман ҳамин навдое ки пайдо шудагиянд, мана ҳозир майдатаранд, мана навдое ки нав пайдо шудагиянд, ман ҳамин навдои майда ай ҳамин ҳисоб яъне ғизои хуб мегира. Баъд як нозукии дига дар ҳамин ки мо ҳамин амала фақат иҷро карда метавонем то нимаи аввали фасли тобистон. Баъд аз он мо ҳамин нуриҳои минералии азотдора дар ягон дарахт истифода бурда наметавонем. Агар мо баъд аз нимаи дуюми тобистон агар ҳамин нуриҳои азотдора истифода кунем, пас ин агар зимистон камтар хунуктар биёяд, боиси он мешавад ки ҳамин дарахтҳои мо қоқ шавад. Барои ҳамин чиза бояд мо иҷро кунем. Ин яъне чӣ хеле ки гуфтем аввали ҳамин наворда, ин таъмин мекунад ҳосилнокии хуб ба сифата барои соли оянда. дӯстон, бародарон, подписчикои канали мо, боқӣ дар амони худованд бошед.